нимаи дуюми рӯзи 18 январ ҳаво дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон абарнок шуда боришоти бо шиддати барф шурӯъ гардид. Табиати кӯҳистон ҳар лаҳза метавонад ҳадияи навро ҳамчун имтиҳон барои бошандагони боми ҷаҳон ато намояд. Боришоти беиси пай дар пай нимаи аввали моҳи январ мушкилоти зиёдро ба хоҷагии халқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба бор овард. Ваъзи ба амал омада бар асари боришот дар радифи кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз сокинони вилоят хулосаи лозимаро аз муроҷиати пайвастаи наҷотдиҳандагон тақозо мекунад. бино ба гуфтаи олимони соҳаи кишоварзӣ, серборишии зимистони имсола дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба манфиати заминдорону боғпарварон буда дар пешгирии бемориҳои сироятӣ ва нест кардани ҳашароти зараррасон мусоидат мекунад. Беҳуда нагуфтанд ки барфро курпаи замин меноманд. Бояд гуфт ки ин ҳолат ба серобии чашмаҳо ки аз сабаби камборишии солҳои қаблӣ рӯ ба хушкшавӣ оварда буданд заминаи мусоид мегузорад, дар ҳоле ки 73% мардум дар деҳот зиндагӣ мекунанд ки аз оби чашмаҳо васеъ истифода мебаранд. рӯзҳои 18-22 январ дар ноҳияи ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва дар роҳҳои автомобилгарди Дарвоз, Хоруғ, Морғуб, Хоруғ, Ишкошим хатари фаромадани тарма боқӣ мемонад. бино ба иттилои роҳсозон дар километри 574-599 роҳи сатҳи байналмилалии Хоруғ Душанбе ки дар ҳудуди ноҳияҳои Рӯшону Шуғнон бо фаромадани тармаҳои калонҳаҷм банк гарида буд. Бо ҷаҳду талош ва заҳматҳои шабонарӯзаи роҳсозони идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон роҳи мазкур боз гарида ҳаракати корвони мошинҳои мусофиркашу боркаш аз ду ҷониб ҳаракат намуданд. самти Душанбе Хоруғ ба ҳолати ҳозира роҳ пурра кушода аст. самти Хоруғ Ишкошим аз километри 7 сар карда то километри 29 ки дар минтақаи Шуғнон медорад роҳ пурра кушодагӣ ва аз километри 32 то километри 58 мавзеи Шамбидеи ҷамоати Қозиде айни ҳол роҳ маҳкам мебошад. корҳои тозакунии роҳ аз барф дар ин мавзеъҳо идома дода истод. муассисаҳои нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди вилоят аз камчинии техникаи пуриқтидор наметавонанд роҳҳоро сари вақт тоза намоянд ки бо кӯмаки вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ин мушкилоти роҳсозони Бадахшон ҳалли худро пайдо хоҳад намуд.